салому дуруд дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуба, мардуми дур аз ватан ва бародарҷонои ғариби буда, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯм. меҳмоное ки мақсад наомадаен, лайкуро бизанед, ҳатман дар канал обуна шавед. Чӣ хеле ки дар аблошкаи навор дар ҳақиқат бародарҷоно гуфтем ки мошин то 12000 ҳаст. Бале дӯстон, дар ҳақиқат ҳастай. ба ҳазор боша, агар бенастрани боши шербача, навора тамошо кун, настроянияти хуб мешавад, даҷа гарантият метам. мошино чӣ дард доранд, чӣ дард надоранд, чизе ҳастест, ҳамаша дар навори имзо мегӯм. Ва баъдан барои қабули реклама мошинаи заминаи молу маҳсулот, техникаҳо, хонай метавонед ки бародарон муроҷиат кунед, хулоса пешниҳод кунед. эълони якум мегзарем, бибинед ки чие. Сараввал хеҷбеку астраефо хулоса бародарон ҳаст. боз бар замин мерседесо, мошинаи раисӣ бо нархнаҳои арзон. Астраеф дар душанбе бародарон 96 сол, 1.6 механика коробкаш, 1.6 мотор механика коробка. Бензини газаи 28000 сомонӣ, боз муомила дора. Ака ҳолата бин састани хитон бародарҷоно баҳобтен. Саломатии мошин мега 100% ягон дарди техникӣ хулоса надорад. Дарди скини дора бародарозе. Скин яъне ки пуст яъне ки краска дӯстон. каматам ядҷош кандаги хирошидаги ҳаст, ҷога намекунем. рақамҳои 296 97 00 WhatsApp ака да занг бизанед. чашкош мақсад 100% ака уже хит кардем ки варид ҳам ҳастай кам кам. эълони дуюм мегзарем дӯстон, ба хотири гапҳои ҳаққе ки имрӯз ман мезанам, ҳатман лайкҳои бисмил бизанед, дар канал обуна шавед. пеши чашми мошина бинем бародари азиз, камтарак хеле як кандаги як нақс ҳаст. Астраеф боша, инам дар душанбе солиш 94, иам 1.6 дӯстон. Коробка яъне механика. Бензини газаи хай ана 14500 сомонӣ гуфта истодан, боз ҳатман муомилаи зебо дорад дӯстон. рақамҳои 901 35 4-6 WhatsApp дорад. балонро айниқтай назар дӯстон нигаҳ кунем, як 60% 70% мондаги хулоса. 100% нест, и ба шумо маълум. не ки танаи мошин мисли шиша аз пеш вақте ки назар кунед, паша мелишпа мегӯед. хуб дӯстон, як маротиба аз наздик рафта бинед. рақамҳоро гуфта гузаштам, ҷои манзил макон маълум, занг задан аз шумо, интихоб кардан аз шумо. Астраеф инаш бошад дӯстон, дар хуҷанд аст, 93 соли мошинча. ана мотор 1.6 механика, газ бензин 18000 сомонӣ нарх. мошина мега ҳолатшаш хубай, саломатиш бад нест. ҳолати техникиш мақсад нормалия. техосмотр дорад, плюси пожизненно. 1 сола, 1 моҳа, 2 сола, 5 сола не дӯстон. пожизненно утилизатсия дорад. моторш бошад 100%. хадавоишда дӯстон баҳо метавонем як 80% хулоса гарантия қатъӣ. 80% хадавоида чӣ хеле да камтара бисёртара якаги заншид. 18000 сомонӣ 31 90 22 23 дасти якай марҳамат муроҷиат кунед. савдо дар болои капот, агар маъқултон шава хонаш мере як пиёла чӯи қатъӣ суҳбат мекунед, калтура бигирем биен хулоса. мошини қиматбаҳое ки мақсад кортона буд накуна бародарҷон, расходш зиёд боша, аюд ами автомобилҳои арзонтар корбудкун хубай. анаи хеҷбекчон бародаро дар бухтарай дар Қурғонтепа бародарҷонои бухтар буда, ина марҳамат занг бизанен, таксават мекунед шумо баи бисёртарак мақсад. ана балонош сиҳ кардаги чихеки хулоса чоткаи мошин. не ки солиш 93. як маротиба аз наздик рафтао бародари азиз, як важдени ка бигире ҳама вақт автомобила. мошина ҳолатш хуб, 1 сола ҳуҷҷат дора плюс и. пол навкаге. рақамҳои 118 22 22 06 WhatsApp дора, 20000 нарх гуфтаистанд. 1.6 механикао, газ бензин қатъӣ меравад. эълони панҷум мегзарем дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. хуб, Астраеф дар душанбе, инам солиш 93. ака ҳолат састани хитон дӯстон бибинед. вампери қафо қатъӣ вампери пеш уже камтарак кит хӯрдаги, як калаҷанга як ҷойда каги ки краска талаб шудагай. аз барам ниё кина бардаро. баъд балонош як ба фикрам 45 ё 30% мондагӣ. коробка механика, бензини газ 19500 сомонӣ. бале дураст дӯстон, нарх наво арзонтар барое ки солиш камтарак бобишидагида дедай. 987 44 29 99 акамон WhatsApp дорад. ина марҳамат касе як интерес кина, агар да масъалаи маблағ
камтара кисотон ҳам нигоҳ кунед. эълони шашм мегзарем дӯстон. мошинчаи раисӣ нархи навои дастрас ва сину соли нав қадар кӯҳна ҳолат состоянии бениҳоят идеалӣ ва як дастгаштаги автомобил поёнашро худом бинед. дар душанбе 96 сол як ҳаштаг механика газ бензин 43000 сомонӣ 98 90 87 42 ватсап дора кама бубинака. Салон пола объёмнее, цветш боша яъне ки рангаш смарак, кондитсионер дора, плюси бо кор мекуна, чашкои пеши хафо тамоман варид надора дӯстон. заводская хулоса таги мошин, ҷои запаскаш, таги аккумулятор варид хулоса нуқто надорад. техосмотр 12 моҳа дорад, утилизатсия дорад, хадоиш 100% гаранта. аз соли 2015 мега як дастгаштаги автомобил. инак эълони ҳафтум мегзарем. боз бардораҷонон мақсад да 40000 метавонед ки шумо раиси ка бигарден. инам марҳамат касоне ки мерседес ҳавас дорад. комфорт автомобил мақсад дар нош кушодакай. дар душанбе свеж сафеди тоза ягон нақс хеле кит чи паридагию хирошидаги хулоса нест. як маротиба дигар мошина аз наздик рафта бинем бардоро 3999 хулоса 40000 гуфта истодан. 95 сол механикаи коробка бензини газ мотори 1.8 дар душанбе. рақамои 987 86 0001 ватсап дорад. мерседеси V200 ҳам мегайра. утилизатсия дорад. техосмотрш бошад дӯстон намо ҳаст. чашкош варид надорад. агабмон ҷавоб хадоиш 100% дар сурат чихе ки хитон дестен дӯстон маълум бо луки шаги ҳам дорад. инак мегзарем ба эълони ҳаштумон дӯстони азиз. подписчикои муҳтарам, ҳамин қадар меҳнатҳои мо баҳри шумо аст. мерседесҳои хуб ва ба нархи навои арзон синсоли на он қадар кӯҳна пешниҳод кардесем. мерседес бензи Е-класс дӯстон, свет 31 тонировка ва мойка гуфтеса. хулоса дига ягон дард нест. ҳамин хакки коробка бошад механика. газ бензин қатмера 32 қариб 33000 сомонӣ хитон дида истодем дӯстон. нархи навора мотор бошад Д. рақамҳои 808 94 0000 охираш 4 0 хулоса. фақат номерои дасти якада занг мезанед. ина бардорҷонон мақсад дар шави дар шаҳр дар душанбе и автомобила баъд аз гирифтани як тонировкаи дигар об мойкача мекунем. шаҳрда чотка я фар мегардӣ. ҳами кайф куненда бардоро дар зиндагӣ бо маъное ки кайфияти зиндагиро бафаҳмед. кайфи бемаънае ки дар масъалаи май нагуфтесам шуморо. эълони наҳам бад агар ки хато накунам бенз V201 бибинед. ин мошинча бардоро барои хеле холи савдо нест, барои кайфияти шумоай. бибинед 1985 сол шай дай дизелай бардоро мақсад сушвори дизел саларка касе ки нафаҳма агар механикаи 12500 сомони нарх. ин мошина баъд аз гирифтан бардорои азиз боз 12000 дига мезанен. мошинча мотораш нағза мега проблема ми коробкашай оборот намегира не ки нахадо майда раҳ мегарда. харидори аниқ боша агар занг зана ҳамин нарх навои арзонак бо плюси боз дар назди мошин савдо мекунам арзон мешавад. рақамҳои тиселяка ба дастияй марамат муроҷиат кунед. мегзарем инак ба эълони даҳумон дӯстон. вақти зиёд шуморо ҳам нагирем барои кайфият бад ин видео неки сайдон хуб шигар. мерседес бензи С-класс дӯстон ин ҳам дар душанбе акихтон таначаи мошина бибинед ва дар автои дар таги дарахтҳои ангур мондагиай ҳам хирошидаги ҳам бардоро нест. чихе ки хитон дидаистед салонш хак дар дараҷаи максимали люкс комфорт автомобил бигем ира хато мекунем барое ки барои комфорти люкс кардан хеле дига маблағ меравад. 26500 сомонӣ бензини газаи д мотор 96 сол дар душанбе 915 40 50 01 дасти яка кор мекуна. як рафта бинед номерош транзитаи бардоро дар масъалаи ҳуҷҷатҳо ҳатман парсон шавед. ба эълони 11 мегзарем. хоҳишманду лайкчои бесима бизанед. ҳатман подписатсия кунед. касе ки мошин дора бига ки ака мира савдо кабте ина марама дар рақамҳои рӯйнаворо дар ватсап бинависед. ма дар хизмати шумоем охӣ дига чикор мекунем шербачаҳои дар ғарибӣ буда авто тв баргашт. хулоса барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. фар надора мошинай заминаи мол маҳсулот техникаҳои квартираи бардоро метавонед муроҷиат кунед. ба шумо дӯстон ташаккур ки то ҳамин дан қатъи ма буден. навори маро тамошо карден. лайк монем. ман миннатдор ростига вақтам хуш мешавад ки ҳамин вақти шумо ҳам хуш шавад. хулоса то наврҳои оянда дӯстон худои ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо.